Салом алейкум, бародаро. Ман медонам, ки бисёр бародари мо канал мекушояд, канали ютуб мекушояд. Аммо намедонад ҳамаи видеош чӣ хел просмотр бигирад. Ин ранги чӣ хел ки видеои маро дестем просмотр надорад. Аз кадом сабаб просмотр намегирад? Ина мақсад ман ҳозир медорам любой аз ҳамаи видеоро шуморо нишон медиҳам. Ина авиакасса кушодагиаку ман авиакасса дар хизмати шумо. Медорем ман ин дидед нами карандаша. Бо ҳамин карандаша як бор зер мекунем. Ана монетизация да медорем бародаро, монетизация наметонем чанд монетизация чанд реклама монем сохранить карда бо медорем. Агар касе ки монетизация надошта боша, нами расширение диден. Инами главния, инами оз нишонтон метиҳам. Як бор дигар инами категория инаҳа диде, анами главния ки бояд шумо бидонед. И общественное, ё путешествие, ё образование, ё ки новости, ё ки дигар. Люди блог бисёртар тамошо мекунанд. Баъд ана бо чи развлечения, ё ки филм, анимация, ё ки новости, ё ки образование, общество ҳамаш дохил мешавад. Ҳама общественни места дохил мешавад. Барамқа бародаро каседа ки чӣ хеле маъқулай, кадомиш маъқулай ура намона. По правила бояд шумо бидонед ки ҳамаи видеои шумо дар чӣ дахл дорад. Ина мисол айман новости, инами новости, ина хабар. Мо метонем ки бо ира дар путешествие дохил кунем, барое ки и авиакасса, любой кас авиакасса мекунад. Инами чизам важное, брато, бародаро. Инами чиз важное, ман ҳамира то ҳозира истифода намебурдам. Акнун аз пас истифода мебарам. Дуюмаша нигоҳ кунем, бо чӣ важник дорад? Бо ҳамиҷа медроем. ҷое дида ки на авиакасса менависем ку ина авиакасса примерно дар хизмати шумо поёнишда менависем ягон хэштег. Дальше ина теги обязательно, хай иш открытие ограничение ёрохтон медонед. Анами плейлист нево инами теги обязательно. Теги чӣ менависем? Мисол мо Екатеринбург даем, аввали чимон бояд Екатеринбург бошад, дуюмош Россия бошад, мо дар Россияем. Сеюмош Москва, обязательно ҳама Москва мекова. Мо тоҷикем, билетомон Тоҷикистон меравад, Таҷикистон. Баҷона зиёд дақат, Таҷикистон. Сеюмош Душанбе. Бисёртар билет барои куҷо мепурсанд? Барои Душанбе, Кулоб, бо куҷо Хуҷанд ва ғайраҳо. Анами теги шумо метавонед чӣ қадаре ки нависен ҳамуқа хубай. Инҳоз ман тегиро шуморо нишон метавам агар куҷо мегирем. Тегиёро метавонед нависен хитон. Ҳар кадомшон ба ҳар як теги маънои ура дорад ки як вергл мондан дар кор. Ина мисол чизе ки шумо метавонед нависеду вергл монед. Дидед ҳамаш ба вергл мондагиа. Баъд аз ҳамаи нависдагӣ вергл. Яъне ино анам қадар теги. Кадоми ҳамин чизора кова Сочи кова, кто живет в Сочи, город Курот, ё ки Екатеринбург, Россия, ҳамаи видео медрояд. Дӯстони азиз, да агар плейлист дошта бошед, метавонед дар ҳамаи любой плейлист добавить кунед ҳамаи видеоро. Добавить плейлиста. Тамом ба сохранить. Ин ҳамиқа важное, братҷоно. Касе ки намедонист, ина марҳамат ёд гирен барои пешравии канали худатонай. Канали маро набинем барои чӣ қадар просмотрш камай. Канали ма просмотрш достаточно хубай барои ман. Барое ки ҳозир ман в течение як сол то 2020 бояд ман 2000 ё 3000 видео партом. Ана 2000-3000 видео ки партофтум дар YouTube, соли дига ман ёнбош мекунам, дигарро фақат просмотр мекунам. То бози дӯстони азиз, ман будам Парвиз аз канали Самбои ТВ Екатеринбург. Видеои бегона доред, надид видеои бегона доред, видеои бегонаро маҳкам кунед. Обязательно маҳкам кунед ки YouTube ягон кортон мекунад.